Ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи ҳама каса бардори азиз созаен хубен саломатиётон хубай настренотон созае мардуми ғариб ҳама каса тенҷаен хубен настрено созае дар имзон авори машин рӯй кардаган миёнаш гарини бақуатай Opel Caravan астае ҳама чира борк рафтан мегира хонаҳои заминӣ астае дар ноҳияи Ҳамадонӣ яъне ки Московский шаҳри Душанбе пеши бозори Корвонда шаҳри Исор ноҳияи Ҷолдини Балхӣ ва шаҳри Кулоб квартира рӯй кардаган аз ноҳияи Муъминобод шаҳри Душанбе Домпечада шаҳри Бохтар Сентршда ва шаҳри Ваҳдат ва дигар чизои арзонам бардори рӯй кардаган фақат таксиара биланд монен видеои моро бақзиқ охирша тамошо кунед хаяк ягон мошинаи хонаи квартира мехаренда аз киҷо хона замин квартира дар кои дар комментария нависен ва арзонтар ёфта дар канал мемонам ва касе ки хона дора замин дора квартира дора кучук дора чизе ки барои мисол фурӯхтан дорен метавонед тариқи мо WhatsApp дар мо равон кунед мо барои харидоро я рекламаи созиш мекунем мисли ҳар вақте аддона лайкира шлопки чап кунед касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунед мерем ака дӯстони азиз пеши навора сар кардан як компания хубо ба шумо тавсия метавам грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд ай пеши бозори Садовод Люблино ҳами территория да бардро бор ҷамъ мешава бора тарафи Душанбе Бохтар Ёвон Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд бора ай Дистон мегиранд нарх бо маслиҳат ай бардро ай рӯи кило зависид мекуна шумо бардро фақат занг бизанед ҳамаша шумода мефаҳмонад компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш дӯстони азиз номери телефонаш аст занг зада маълумоти бештара бигиред овозо созай бардро овозо камтар гиртагия чӣ хеле хай гӯш кунеда то охирша квартирааши бардро қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод районашда дом деэтаҷа сехонага дар якум этаж қарор дорад ремонти хона покиза ҳами замонавӣ кардагия чӣ хеле десен овсвеч мега ҳастай уҷатош 100% квартира ба чизи чораш фурӯхта мешавад мактаб садиқ балниса масҷид бозори Калон наздик будай хулоса квартира як ҷои зурда будайда нархша 140 000 сомон мега савдо мешава бовар ки нархи зурне ки се комната якум этаж ноҳияи Муъминобод 140 000 сомон бовар ки бе пулш мегаи ам пул мешид ҳози мехаридимш да пули урси қати агар хато накунем 710 000 рубл мешава долларш ҳам дар бар экран навистагием фақат дастгирӣ кунен ана лайк абиҷқе номери телефонаш аст мисол касе хона харен аз ноҳияи Муъминобод квартира хар мақсад се хонага номери телефонаш аст занг зада маълумоти бештара бигирен дӯстони азизи квартира десен дар шаҳри Душанбе Домпечада инаи ростакида светофори чораҳаи Сафина инами ростакида чораҳаи светофори Сафина будай ана квартираи фурӯши мо имрӯза дар инами дом дар 4 этаж қарор дорад трезош тарафи раҳа нигоҳ мекуна анаи тараф бардрои азиз гардиши танкай гардиши танка ҷои зурда ине ки квартира дар инами дом дар 4 этажиш дай ози дарни ана квартирара сёмка мекунем гӯш кунем бардро маълумотша гап мезанам квартира афши қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Исмоили Сомонӣ кӯчаи Бухоро 31 дом печада будай дом 16 этажа духонага ине ки сехонагаш карда мешава дар 4 этаж қарор дорад трезош тарафи раҳа нигоҳ мекадай 81 аз 10 40 квадрата ремонти коробка овсвеч мега ҳастай уҷатош шартномавиай дар трезош бардро часпондагӣ нархша $63,000 мега $63,000 духонага сехонагаш карда мешава $63,000 чӣ хеле гуфтам ана 670 000 сомон 3 миллион 300 000 рубл арзон мешава ё мошинам қабул мекунанд мақсад ягон мошин боша битен болои сумам битен мешава номери телефонаш аст имо WhatsApp дора занг зада маълумоти бештара бигирен дӯстони азиз мегзарем ва 3 миллиони имрӯза як мошини арзон рӯй кардагиан касе ин мошина бигира мардак горе бурд мекунада сезони ҳами тарбиз харбиза мумкин як сезон да пулша бирори
срочна мошини фурӯшии Opel Astra F дар кузофи караванаи соли баромадаш 1998 солай солои навшай сӯзишвориш бензин газ кор мекунад коробка механик мошин яксола ҳуҷҷат дорад 4 та баллони наҳозадагӣ меша мега ягон проблема надора айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Данғара нархша 32 000 сомон мега арзон мешава 160 000 рубл мешава ана $3200 номерои телефонош занг зада маълумоти бештара бигирен мошини хуб айне ки дӯстони азиз ана хонаи фасон бо диққат гӯш кунед хонаи фиши қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ яъне ки московский назди ЖДИ да будай лави раи калонда ай райони 2 километр дуртар 5 сотиқ заминда 3 дархона қати калдориш кардагӣ бания дар дуруншай бо дар беранам банияву ҳоҷатхона доштай ана ремонт кардагиай бо 2 дархонаи бараки дигарам дора овсвет шастай ҳуҷҷатош 100% консанери 12 куба задагӣ гирди хона маҳкам дарвозаи фасонам задагӣ будиянд дарахтои мевадиҳандаам дора нархи хона бардори азиз 210 000 сомон мега касе харидор бошен арзон мешава 1 миллион 100 000 рубл мешидай номерои телефонош ҳаст мисол касе хонахар бошен аз ноҳияи ҳамадонӣ яъне ки московский занг зада маълумоти бештара бигирен номерош WhatsApp дора дӯстони азиз мегзарем ба 5 миллиони имрӯза бо як хонаи арзони дига ишам ҳамин точкада будай ноҳияи ҳамадонида гӯш кунед хонаи фиши бардор қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ яъне ки московский пештара назди ЖДИ ай район 2 километр дуртар 6 сотиқ заминда 2 дархона кардагӣ ремонташ ана шпаклёвка кардагӣ будиям паталокош гипсакардон задагӣ дар трезошам часпондагӣ як краска мега тамом краскара мекунӣ медрои зиндагӣ мекунӣ ов свет ҳастае мегзарониш тамом дами қарибиш да 10 метр 15 метр ов свет дора мегзарониш тамом бардори азиз ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам нархша 135 000 сомон мега арзон мешава 690 000 рубл мешидай номерои телефонош аст номерош WhatsApp дора занг зада маълумоти бештара бигирен бардори азиз хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Куло пеши масҷиди Алабердӣ да будай шаҳри Куло пеши масҷиди Алабердӣ 7 сотиқ заминда 2 дархонаи калони хушрӯ кардагӣ верантам дора хонаҳо бардору хеле десен ремонти фасон кардагӣ будай овсвеч ҳастай ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунем мега гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ дарахтои мевадиҳандаам дора ана қариби хона да бардори азиз мактаб 21 мактаб 1 5 та магазин масҷид наздик будай нархи хона 200 000 сомон мега арзон мешава ё ба квартира дар шаҳри Кулоб ё шаҳри Душанбе ам боша алишам мекадай 1 миллион 40 000 рубл мешидай 200 000 сомон номерои телефонош имо WhatsApp дора занг зада хонаи арзон аз шаҳри Кулоб бихарен бардори азиз ай ҳама ҷо хулоса хона мондесем аз ки ҷое ки намондесем дар комментара бинависен хона дар кор набоша як доналайки бепула пешониш да бизанен дӯстони азиз хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе ай бозори Корвон 9 километр дуртар 2 сотиқ заминда як хонаи детаҷаи фасон кардагӣ 4 дархона қати подвалаш дора ремонт кардагӣ ай мега овсвет шастай ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳками хушрӯ нархша бардори азиз 280 000 сомон мега 280 000 сомон хел хонаи зурда бардори азиз ана 1 миллион 470 000 рубл мешидай номерои телефонош номерои поёнгиш WhatsApp дора занг зада хонаи арзон аз шаҳри Душанбе бихарен ай бозори Корвон 9 километр дуртар точкаи зурда будайне ки видеои пешнад аз шаҳри Сор хона гуфта будем бардори азина хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри Сор шаҳраки Шарора деҳаи Уртабыз давдаи хона 7 сотиқ заминда 4 дархона қати калдориш кардагӣ ремонти хона коробка овсвеч ҳастай мегзарониш тамом ҳуҷҷатош 100% қариби хонада мактаб магазин масҷид наздик будай нархи хона бардори азиз 100 000 сомон мега 100 000 сомон касе харидор бошен арзон мешава 510 000 рубл мешидай долларшам навистагиам номерои телефони поёнгиш номерои расияшай WhatsApp дора занг зада хонаи арзона аз шаҳри Сор бихарен шаҳраки Шарора да будай
дӯстони азизи хонаи фасоне десен қарор дорад дар ноҳияи ҷолдини балхӣ. номи пешинаш Калхозобод касе намедонад. сентри ҳамин Варашилобод дар будай хона. ҷамоати Калелин касе медона. 7 сотиқ заминда 4 дар хонаи фасон кардагӣ, 2 таш калонай, 2 таш майда. 4 дар хонаи бардори азиз, 2 хонаш майдай, 2 хонаш калон будай. ремонти хонаҳо миёнаи Овсвеч мега 24 соат кор мекунад. ҳуҷҷатош 100% гирди хонара 2 тарафаш маҳкам, лави раҳи калон дар мисол наздик будай хона. ана қариби хона да мактаб, магазин, балниса, масҷид, стадион барои футбол ҳам хеле чизо наздик будай. нархи хона 250 000 сомон мега савдо мешава. 1 миллион 300 000 рубл мешидай. пул мешид ҳози мехаридамаш да бовар ки. видеои пешнара аҳамият додум гуфтанд ки ай шаҳри бохтар яъне ки қирған мисол квартира монен гап нест шероинар инам барои шуморо як квартираи арзон ёфтам бо диққат гӯш кинен. квартираи бардоро қарор дорад дар шаҳри бохтар яъне ки пештара Қурғонтепа духхонага дар 3 метраш қарор дорад 44 метри квадратия. домои пешина хона ремонт дора мега. соҳиби квартира бардоро бисёр маълумот додагӣ нест, фақат навистагие ки квартира дар сентри шаҳри бохтар ҷойгирай. нархша 200 000 сомон мега 1 миллион 40 000 рубл мешидай. арзон мешава намешава навистагӣ нест. хай касе харидори аниқ бошен занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азами квартираи арзон ёфтесем ҳамаш барои шумоае. фақат тамошо кунен, дар комментария нависен беҳтарин видео ва як дона лайки бепалан бароям чақчақҳои мо биҷухен. дӯстони ази квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе як хонага 7 этажда 32 квадратни метр поёни корвон. дом бардоро навастройка хона мега ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки хонаи тайёр поёни корвон дом 7 этажа квартирарам дар 7 этаж қарор доштай пад абой тайёрай. нарша 160 000 сомон мега арзон алиш мекадай. 820 000 рубл мешидай. номерои телефонаш аст касе дар квартира дар кораи поёни корвон занг зада маълумоти бештара бигирен. бардоре ки шаҳри ваҳдат моро тамошо кардесанд, мардак доред нами хонара тавсиятон метон бихарен. хона гарени хидмдан маъқул шид гӯш кунен. хонаи фиши бардор қарор дорад дар шаҳри ваҳдат як хонага 5 этажда 36 квадратни метрае. дом бардору навастройка хона ремонт кардагиае. соҳиби квартира мега ки срочна хонаи фурӯшӣ бо таъмири 100%. пеши балнисада фурӯхта мешавад бо нархи дастрас. нархша бардори азиз 178 000 сомон мега таргават мекунад. 178 000 сомон. ана 920 000 рубл мешидай агар хато накунем. номерои телефонаш аст конкретни харидоро занг зада хонаи арзона яъне ки квартираи арзона аз шаҳри ваҳдат бихарен. бовар ки нархи зурда. дӯстони азиз хонаҳои фурӯшӣ тамом шид. яде гилбазми фасона мехонем, яде комментарияи фасона баъд хайри хиш мекунем. дӯстони азиз, аҳмад навистае ки гилат гили микрофон хонаҳои арзон бумон, аз хизматҳои шумо одамо шаванд ҳайрон. дӯстони азиз, ана бародар ба фикрам ки Акбар навистагия нигоҳ кунен чӣ мега. як гилбазми фасон гуфтаида охи қанд табза шеринар. навистае ки гила доди береша зинда бошӣ ҳамеша, агар лайка намонӣ савду тиҷӣ мекушад. шоҳӣ навистае ки гил дар тори мерседес акаҷони саудутиҷида гап нест. ҳурматло навистае ки гилат гили береша зинда бошӣ саудутиҷӣ ҳамеша. шумо бардорои азиз ҳамеша зинда бошен, сарбаланд бошен. мегзарем ба гилбазми навбатӣ. таҷ музик навистае ки ман ай қарғанам ай шаҳри бохтарам, шоҳидӣ ана ҳоли бади ман чашмои тарам, дар роҳи дур фикрои ҳар хела дар сар мега. фикрора ҳархела накунен, шерои нар ҳамин пула ҷамъ кунем, биёин хонара бихарем, бидроин зиндаги кардаам бигирем. хоба не гилбаз нависагира номаш нест, не ки гилбаз мизур нависай. гилат гили бақача, туда гап нест сағрача. илҳомиддин як гилбазми фасон навистай қанд табза шерина, не ки поёнша камтар дигаргунӣ мекунем, барои уҷаш камтар безевай гӯш кунен. хоб илҳомиддин гап не шеринар гӯш ки гилбаста. гил дар болои мерседес ай хидм нест, мерседес ай якамай, дар даранаш янгамай, янгам шушток мекаша, акам изо мекаша.
зинда бошем подписчикои канали Саудутиҷӣ мега. Қан тавза шеринар. Зинда бошӣ. Ам хеле комментарҳои фасон навистам меги. Ман мебинам ки комментарияи фасон боша дар канал баромадаш мекунам шеринар. خب تاج پروداکشن کان تابزا شرینار نه کمی آخرش ده کم تر بلا بزی بایدا اوز اگر بخونمش بعد انا پادپیسکو ده خیلیش دانم میفورا بیامی گلباز بتا یا خیلی دیگه میکنیم انا تاج پروداکشن تاج پروداکشن گوش شرینار گلباز بتا نویستم میگه کان تابزا شرینار مثال که هر ویدیو ده برآمد نکنی زور کان تابزا نه کمی آخر ویدیو تا آخری گلباز تا آخر دیگه خیلی میکنیم گلت گلی انا پپسی در گپوی ساودوتیجی ای خندارا میریزی چه شین زور شده؟ اکو آخرش کم تر بزیه بدایته برای همو جشت دیگه کدم ده شیرینار زنده باشیم برادرای عزیزی بعد نواری خانه های فروشی امروزه است که جایی که خانه ماشین سه که روی کردن حرکت کردن برای شما را یک تا با یک تا نرخوشونه گفتم ویدیو معخوش ده باشه دونه لایک به پلا بچین کسی در کانال ما مهمون باشین فوراتون کمی خانه های ارزان پراپسکت نکنین در کانال ما چه خنم کنوپکای پادپیسات سرا بجقین و دوستان عزیز گپ بسیار میکنیم تا ویدیوهای آینده خداوند همه ما و شما را نگهبان باشه در کجای باشین همیشه سربلند و خانه آباد باشین کسی که تا آخر ویدیو را قطعا تماشا کرد در کامنتار رقم 5 بنویسین 5 زویزده بنویسین با زوری بد میشود خیر برادر عزیز